мужзани маъруфи тоҷик Асрор Воҳидов ки зери вазни 57 кило ҳунарнамоӣ мекунад, рақобати дуюми худро дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс ки дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷараён дорад баргузор кард. Дар даври дуюми чемпионати ҷаҳон Асрор Воҳидов бо ҳамтои худ аз Мозамбик Руҷоберто Армандо ба майдон баромад. Дар ҷараёни рақобати мазкур ки 3 раунд идома кард, Асрор Воҳидов пурра бартарӣ дошт ва дар охир доварон бо қарори якдилона бо ҳисоби 5-0 пирӯзиро ба мужзани соҳибноми кишвар Асрор Воҳидов доданд. ёдовар мешавем ки ин пирӯзии дуюми Асрор Воҳидов дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс мебошад. Бо ҳамин тартиб Воҳидов ба даври сеюми чемпионати ҷаҳон баромад. Давлат Болтаев, мужзани дигари тоҷик ки дар вазни то 92 кило рақобат мекунад, чемпионати ҷаҳонро бо пирӯзӣ оғоз кард. Дар рақобати аввали худ Давлат Болтаев дар чемпионати ҷаҳон бо намояндаи Сербия Саддам Магомедов ба майдон баромад. рақобати варзишгарон давоми 3 раунд ҷолиби диданӣ ва бо ҳуҷумҳои тарафайн сурат гирифта ба суди мужзани тоҷик ба анҷом расид. Дар ин рақобат Давлат Болтаев бо ҳисоби 5-2 рақиби худро шикаст дода ба даври навбатии чемпионати ҷаҳон баромад. Инчунин имрӯз Баҳодур Усмонов, мужзани муваффақи кишвар, рақобати сеюми худро дар чемпионати ҷаҳон доир мекунад. рақиби Баҳодур дар даври сеюми чемпионати ҷаҳон Нодир Абдулҳақ, намояндаи кишвари Марокаш ба ҳисоб меравад.